пахтакорӣ самти асосии соҳаи кишоварзии ноҳияи вахш ба ҳисоб рафта, имсол хоҷагидорон аз майдони умумии 15700 гектар заминҳои корами обӣ дар майдони 9400 гектар кишти пунбадона гузаронидаанд. интихоби дурусти навъҳои тухмӣ ба иқлими минтақа мувофиқ ва риояи саривақтии қоидаҳои тавсиянамудаи олимони соҳа дар раванди парвариш имкон дод ки пахтакорон ба натиҷаҳои хуби меҳнатӣ ноил гарданд. имрӯзҳо дар ҳама хоҷагиҳои самти фаъолияташон ба пахтакорӣ нигаронидашудаи ноҳияи вахш раванди ҷамъоварии ҳосил мароми тоза дошта, ҷиҳати таъмини шароити мусоиди чинакчиён дар саҳро ва пардохти саривақтии ҳаққи чиниш аз ҷониби масъулин тадбирандешӣ карда мешавад. 60% заминҳои корами обии ноҳия барои парвариши пахта нигаронида шудааст. дар ноҳия зиёда аз 6400 та хоҷагии деҳқонӣ мавҷуд аст ки аз ин 2400 ададаш самти пахтакорӣ машғуланд. охири июн аввали июл гармои зиёдам бошад, қисман ҳосилам рехта бошад, лекин ба роҳи иҷрои дурнамо ҳосил басанда аст. дар саҳро ҳосил бисёр аст. хурду калон баромада пахтаро чинида шудааст. ҳавасманданд, чунки солҳои пеш барои чиниш 1 килограмм пахта 50-60-40 дирам бошад. имсол аз ҳами саршавии пахтачинӣ 1 сум муайян кардан. қисман хоҷагои хурд дар сари тарозу пул метиҳанд, як қисми хоҷагои камтар калонтар 10 рӯза ҷамъбаст карда пул метиҳанд ки мардум ҳавасманд аст. пахта ҳамчун зироати гармидӯст асосан дар минтақаҳои боду ҳавои нисбатан гармдоштаи кишвар кишту парвариш карда шуда, аз он ҳосили дилхоҳ рӯёнида мешавад. қобили зикр аст ки пахтакорӣ дар ҷумҳурӣ чун соҳаи асосии кишоварзӣ боқӣ монда ба ташаккули иқтисодиёт ва хоҷагии халқи Тоҷикистон аҳамияти калон дошта, ҳамчун маҳсулоти стратегӣ ва содиротии давлат ба ҳисоб меравад. аз ин лиҳоз сол аз сол баробари боло рафтани арзиши он дар бозори ҷаҳонӣ, ҳавасмандии пахтакорон ҳам нисбат ба зиёд кардани майдони кишту афзун намудани ҳосил меафзояд, иброз менамоянд мутахассисони соҳа. пахта яке аз маҳсулоти асосӣ ва стратегӣ буд, ҳаст, ба фикри ман мемонад. чунки пахта ин ҷои кори аст. корҳои механикӣ бошад, ай моҳи феврали январ сар мешавад, то моҳи ноябр мардум кор мекунад, каме беш ойлик мегирад, зиндагишон мебарад. дуюм, пахта ҳам либос аст, ҳам нон аст, ҳам хӯроки чорва аст. аз чигити пахта банад кунҷора шулуха дигар шуда тайёр мешавад ки яке аз хӯроки серғизотарини чорва ба шумор меравад. равғанша худамон истеъмол мекунад. нахаш бошад ба корхонаҳои коркарди пахта меравад, унҷо ҷои корӣ. баъди коркар ба корхонаҳои бофандагию ресандагию дӯзандагӣ меравад ки ин ҳам ҷои корӣ аст, ҳам манбаи андоз аст. вақте ки ин соат рушду нумӣ ёфт, дигар соҳаҳои хоҷагии халқ низ тараққӣ меёбад. хоҷагии тухмипарварии кӯлоб ки аз калонтарин хоҷагиҳои пахтакор дар миқёси ноҳияи вахш ва вилояти хатлон ба ҳисоб меравад, соли ҷорӣ дар ин хоҷагӣ баробари кишту парвариши дигар зироатҳо дар майдони 1000 гектар кишти пунбадона гузаронида шудааст ки аз ин 300 гектарашро пахтаи навъи маҳинах ташкил медиҳад. имрӯзҳо дар ҳама қитъаҳои пахтазори хоҷагӣ ҷамъоварии ҳосил мароми тоза дошта, аҳли заҳмат боварӣ доранд ки дурнамои истеҳсолиро таъмин менамоянд. хоҷагидорон ҳамасола баробари таъмини талаботи худ ҳамзамон дигар хоҷагиҳои пахтакорро бо навъҳои тухмӣ ба боду ҳавои минтақа мутобиқ гардонида шуда таъмин менамоянд. бо вусъат ёфтани маъракаи ҷамъоварии ҳосили пахта дар ҳама ҷамоатҳои ноҳияи вахш, масъулин дар ҳамкорӣ бо хоҷагиҳои деҳқонӣ ва корхонаҳои коркарди ин ашёи хоми саноатӣ баҳри саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ кардани дастранҷи марди деҳқон тадбирандешӣ менамоянд. корхонаҳои қабул ва коркарди ашёи хоми пахта низ дар ноҳия барои ин давра омодагӣ гирифта ба фаъолияти мавсимии худ оғоз бахшидаанд. исмоили соҳибназар, Парвизи Сафар аз ноҳияи вахш барои барномаи ахбор.